ассалому алайкум бонувони зебо. ҳар яки шуморо хушомадед мегӯям ба саҳифаи худ. ман хеле хушҳол ҳастам ки пас аз як моҳ дуюм бора бо шумо ҳастам. ман чанде пеш ҷарроҳии септопластикаи бинӣ доштам, бинобар ин муддате натавонистам ба комментарияю саволҳои шумо ҷавоб диҳам. алҳол саломатиам хеле хуб аст ва ман омодаам дуюм бора фаъолона бо шумо суҳбат кунам ва наворҳои хубу ҷолибу маълумотдоре баҳри шумо пешкаш кунам. дӯстонам, имрӯз ман дар бораи мавзӯи муҳиме ки дар бораи наракҳо, акнапришиҳое ки дар рӯи мо мебарояд хостам маълумот диҳам, чунки дар ин бора саволҳо хелеҳо зиёд буданд. наракҳо, акнаприш ин бемории илтиҳоби пӯст мебошад ки бо вайроншавии фаъолияти ғадудҳои равған ва фолликулаҳои мӯйи пӯст алоқаманд аст. он бо шаклҳои доначаҳо дар рӯи нуқтаҳои сиёҳ, камедонҳо ва унсурҳои илтиҳобӣ аз қабили папула ва пустула зоҳир мешавад. сабаби пайдоиши наракҳоро бисёриҳои мо медонем ки ин сабабҳои тағйироти гормоналӣ, сину соли наврасӣ яъне подросткови возраст, ҳомиладорӣ, бемориҳои эндокринӣ. бемориҳои эндокринӣ яъне мо агар зиёд асабӣ шавем, стресси зиёд гирем, ин ба пӯсти мо таъсир мерасонад. зиёдшавии равғани пӯст ва басташавии ҳамон сурохиҳои пӯст, ҷамъшавии чарбӯи пӯст ва ҳуҷайраҳои мурда, инфексияи бактериявӣ бештар аз бактерияҳои пропионобактериум акнес ба вуҷуд меояд. кам шудани иммунитет ва заиф шудани организми инсон илтиҳобро бадтар мекунад. гигиенаи нодуруст ва муҳити зисти мо ҳам агар ифлос бошад, ин ба организми мо, ба роҳи нафаси мо ҳам таъсир мекунад ки ба пайдоиши ҳамин акнаву нуқтачаҳои сиёҳ мегардад. гигиенаи нодуруст ва истифодаи аз ҳад зиёди воситаҳои косметикӣ низ метавонад сабаб гардад ки дар бисёр духтарҳо мегӯянд ки мо бе тональни крем наметавонем. ҳамон тональни кремҳоро мешаканд аз саҳар то шаб, ё баъзеҳо шаб рӯи худро нашуста тоза накарда аз ҳамон тональниҳо хоб мераванд ва аллакай боиси пайдоиши ин наракҳо мегардад. наракҳо намудҳои гуногун доранд, масалан фурункулҳо, карбонкулҳо, папулаҳо, пустулаҳо ки дар тиби ҳар яки онҳо табобати алоҳида доранд. агар ман дар ин навор ба шумо ягон тавсия, табобат, дору ё ҳатто рецепт ҳам диҳам, мумкин аст ки ин табобат барои бархе мувофиқ бошад, аммо ба дигарон фоида набиёрад. ҳар як табобат бояд ба хусусияти ҳар як шахс мутобиқ карда шавад. ва духтарҳо, агар шумо ин наракҳоро дар рӯи худ мушоҳида карда бошед, ё ки фарзанди худ, ё ки апаву хоҳару додарони худ, чӣ қадар зудтар ба табобати ин шурӯъ кунед, чунки нагӯед ки масалан ин подросткови возраст ҳаст, мегузарад. Не, ҳар он қадаре ки шумо тезтар ин чизро пешгирӣ мекунед, ҳамон қадар хубтар ҳаст ки дар оянда ман ҳамехел хеле ки дар рӯи экран мебинед, рӯйҳои пӯстҳои шуморо хурда ҳамехел чуқур накунад. хуб, акнун мегузарем ба табобати ин наракҳо. дар аввал мо бояд мушоҳида кунем ки аз истеъмол кардани кадом намуди ғизоҳо ин чиз дар рӯи мо зиёд мешавад. баъзеҳо аз истеъмол кардани ҳамон як пиёла чое ки саҳар бо шакар омехта карда менӯшанд, аз ҳамон чиз ҳам метавонад пайдо шавад, чунки дар бисёр маҳсулотҳо, ҳатто ҳамон ноне ки мо истеъмол мекунем, аллакай дар дохили ҳаваи ҳам глюкоза яъне ширинӣ ҳаст. баъзеҳо аз тухм, баъзеҳои дигар аз истеъмол кардани маҳсулотҳои ширин низ ин чиз дар рӯи онҳо зиёд мешавад. дуюм бошад, мо бояд ба гигиенаи тозагии худ аҳамият диҳем. ба ҳамон маҳсулотҳое ки мо рӯи худро тоза мекунем, ба ҳамон аҳамият диҳем ки оё ин ба пӯсти мо мувофиқ омадааст ё не. боз ба ҳамон ҷогаи хоб, болиште ки мо сар мемонем, дастпокуне ки рӯйҳои худро мо бо он тоза мекунем, ҳар 2-3 рӯз пас ҳатман ҷогаи худро, простинҳои худро, рӯйтозакунакҳои худро бо собуни сиёҳ тоза шустан лозим ҳаст ки ман ҳамин тавр бактерияҳо пайдо нашавад.
агар шумо парҳез карда бошед аз маҳсулотҳое ки ба шумо зарар мебиёрад ё нигоҳбини рӯи худро дуруст карда бошед ки аз ин чиз табобат ёфта бошед, хеле хуб аст. ва агар не, аллакай ин табобат хеле ҷиддитар мешавад ки ба назди дерматолог ё эндокринолог меравед ва онҳо боз ба гормонҳои шумо аҳамият медиҳанд, яъне табобати гормонӣ сар мешавад. Ин тестостерон, эстрогени, прогестерон ва дга сулфат ҳаст ки бо супоридани хун дар лабораторияҳо ин чиз аниқ карда мешавад. табобат бо доруҳо ва маҳлулҳо. доруҳоро бояд ки ҳатман ба шумо духтур тавсия диҳад. пеши дасти худ ин доруҳоро истеъмол накунед, вале метавонед ки аз ҳамин маҳлулҳо мазҳояш яъне истифода баред. кадоме ки ба шумо мувофиқ аст, ҳаминашро ҳам бояд ки духтур ба шумо тавсия диҳад. ва натиҷаи инро шумо метавонед дар муддати 2-3 ҳафта аллакай мушоҳида кунед ки оё ин маҳлулҳо барои шумо мувофиқ омаданд ё не. табобати косметологӣ. шумо метавонед ки косметологи хуби худро пайдо кунед ва дар назди он табобат гиред, чунки косметолог метавонад бо таҷҳизотҳои худ ҳастанд бисёр таҷҳизотҳое ки лазерная терапия мегӯянд ва дар синвализатсия ҳамаи онро мувофиқашро ба рӯи шумо интихоб карда рӯи шуморо табобат кунанд. ва боз ҳаст химически пилингҳо ҳастанд ки бактерияҳои рӯйро мекушанд ва рӯй хеле тоза мешавад. табобат дар шароити хона. дар шароити хона шумо метавонед духтаро аз ҳамон собунҳои сиёҳе ки мо ҷомашӯӣ мекунем, хозяйственӣ мегӯянд, ё ки собуни дегтярне, мана ҳамин дар рӯи экран мебинед, аз ҳамин истифода баред. шумо метавонед ки инро нимашро реза карда камакак ба кафк табдил дода ба рӯи худ молед ва пас аз 15 дақиқа рӯи худро тоза кунед. ва баъде ки тоза кардед, боз пас аз 15 дақиқаи дигар метавонед ки бо хлоргексидин ё ки настойка календула мегӯянд аз дорухонаҳо дастрас карда метавонед бо ҳамон рӯи худро тоза кунед як бори дигар ва кремҳое ки ба рӯи худ мемолед ё ки кремҳои детски мегӯянд, аз ҳамон кремҳои детски ҳам истифода баред. дар бораи ин табобати пӯст духтаро маълумотҳо хеле ва хеле зиёд ҳаст. дар ин як навор ман наметавонам ҳамаи онро ба шумо фаҳмонам, нишон диҳам ва ман кӯшиш мекунам ки дар наворҳои оянда ҳар як ин моеъҳо, ҳар як ин гел пилингҳое ки мо косметологон истифода мебарем ки натиҷаи хеле хуб ва зудтарро медиҳад, ҳатман ман ба шумо маълумот медиҳам. ва саволҳои худ бошад дар таи ҳамон комментариҳо нависед. ман кӯшиш мекунам ки ба ҳар ягон саволҳои шумо низ маълумот диҳам духтаро. асоси саломатии мо ин ҳолати рӯҳии мо аст. ҳама вақт кӯшиш кунед ки хушҳол бошед, асабҳои худро бонувони азиз бисёр вайрон накунед, чунки ин ба саломатии мо, ба рӯҳии мо, ба ҳусни мо хеле таъсир мерасонад ва хоби худро дуруст кунед. сари вақт хоб рафта, сари вақт аз хоб бархестан ҳам ин ҳам хеле саломатии моро, пӯсти моро зебо мегардонад. кӯшиш кунед ки баҳри худ ва оилаи худ ғизоҳои солимро омода созед. ва дар охир ба ҳамаи шумо тансиҳатӣ, хонаободӣ ва бурдборӣ дар зиндагиятон таманна дорам. ҳатман саволҳои худро дар таи комментариҳо нависед, лайк ва подписатсияро фаромӯш накунед. бонувони ман.